ассалому алайкум бардорон ва хоҳарон гиромӣ. дар ёдтон бошад мо барои 150 нафар талабае ки эҳтиёҷ ба дафтару ручкаву ва либосҳои мактабӣ доштанд сбор шуда будем ва алҳамдулиллаҳ дар карта ва дар даст 60,000 сомон ҷамъ шуд ва алҳамдулиллаҳ 150 нафарда дафтару ручкаву сумкаву ва либосҳои мактабӣ пешниҳод карданд ва отчёти пурра алҳамдулиллаҳ дар саҳифаи пешрафт пешкаши шумо мегардад ҳамаш. ва бародарон ва хоҳарони гиромӣ чӣ гуфтанӣ ҳастам, алло ҷазои хайртон тия, алло ҳифзтон куна, алло баракаттон тия ки бетараф наистодем ва дар ҳамин сбор бо ҳам будем, дастгирӣ кардем иншааллоҳ.
бардорон ва хаворони гиромӣ 150 нафаре ки дар якҷоягӣ кӯмак кардем ҳақиқатан эҳтиёҷ ба кӯмак доштанд. онҳое ки кӯмак кардем, дастгирӣ кардем, аллоҳ ҳифзтон кунад. онҳое ки бурден сума дар дасти фонд пешрафт додем, аллоҳ баракати шуморам иншоалло ки аҷру подоша аз аллоҳ мегирем. онҳое ки лайку комментария ва ба дигарон наворо равон кардем, аллоҳ шуморам ҳифз кунад ки бетараф намеистем ва шуморам сабаб мешавем ки як бародар як хоҳар мебинад амин навора ва кӯмак мекунад. иншоалло ки мо кӯшиш мекунем то қадри имкон сабаб шавем ва кӯмак кунем иншоалло. аллоҳ баракаттон ҳаст. Бардорон ва хаворони гиромӣ, мо авиакасе хунна боз кардагӣ ҳастем, авиакасе проспект Мир. ман номерои авиакасеро мегузорам, бародар 24 соат дар хати алоқа аст ва бародарон ва хаворони гиромӣ фарқ надорад ту дар кадом давлати, дар Америкаи, дар Лондони, дар Германияи, дар Швейтсария, дар Франсияи, дар Тоҷикистони, дар кадом давлати набошӣ, ҳамин номерода занг мезанӣ, ин бародар ба тамоми давлата ба шуморо билети электронӣ пешниҳод мекунад бародарон ва хаворони гиромӣ ва билетҳои арзон аст иншоалло.